شیری خریدار تویم امشب گلی رخسارت رنگی خریدار تویم امشب عزیزم تو به وفایی یاری درینم گوجایی دل به قرارم هستی گلی باغی تو من امشب بهر این دل من هستی شبی مهتابی من هستی وای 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 سر و به پا در اینجا ماندم تنها چو مرغی به سر و به پا در اینجا ماندم تنها به نرخ دل به نرخ جان خریدار تویم امشب عزیزم تو به وفایی یاری درینم گوجایی دل به قرارم هستی گلی باغی تو من امشب بهر این دل من هستی شبی مهتابی من هستی وای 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 شب‌هایی به چراغ من مهیرای تو میخواهم شب‌هایی به چراغ من مهیرای تو میخواهم تو ماه تو پروین خریدار تویم امشب عزیزم تو به وفایی یاری درینم گوجایی دل به قرارم هستی گلی باغی تو من امشب بهر این دل من هستی شبی مهتابی من هستی عزیزم تو به وفایی یاری درینم گوجایی دل به قرارم هستی گلی باغی تو من امشب بهر این دل من هستی شبی مهتابی من هستی وای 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 بسبب ما برنامه امروزه را با سرود حسن کمال در وصف زن، مادر، بانوان آغاز نکردیم زیرا این رمزی است. امروز ما تصمیم گرفتیم که برنامه را با زنها و درباره زنها آغاز کنیم و اینک سال نوی میلادی 2023 رو با بانوانی دلربا، مهربان، سخنور و معطر آغاز کنیم. ассалому алайкум тамошобинони азиз, ин ток-шоуи печтоби замон аст. барномаи имрӯзаро чунин унвон гузоштем: нигоҳи зан сардиҳоро гарм мекунад. инак меҳмонони азиз, бонувони гиромӣ, ҳамаи шуморо ба қаҳвахонаи 55 хушомадед мегӯям ва инак барномаро оғоз мекунем. тамошобинони азиз, меҳмонони барномаи имрӯзаи мо
ташкилкунандагон, администраторон яъне маъмурон, модераторон, аъзоён ва фаъолони гурӯҳи нигоҳи зан дар шабакаи иҷтимоии фейсбук мебошанд. нигоҳи зан дар шабакаи иҷтимоии фейсбук таъсис ёфта фазои холигиро барои занҳо пурра мекунад. ҳар яке шумо дар саҳифаи иҷтимоии нигоҳи зан фаъол ва мавқеъву мақоми худро албатта доред ва симои шуморо занҳо хеле хуб мешиносанд. онҳое ки воқеан ҳам истифодабарандаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла фейсбук ҳастанд, бо гурӯҳи нигоҳи зан хеле аз наздик шиносоӣ доранд. нобатон дар фазои интернет хеле шинохтаву машҳур ҳам шудааст барои он ки бинандаи мо дар бораи анаҳамин гурӯҳи нигоҳи зан як маълумоте пайдо карда бошанд. қаблан мо як навореро омода кардем, он омодаи пахш аст. биёед аввал онро тамошо мекунем, сипас суҳбат менамоем. гурӯҳи нигоҳи зан маҳз барои занҳо кору фаъолият мекунад. аз рӯзи ташкилёбии гурӯҳи мазкур то ба имрӯз 8 моҳ гузаштааст. айни замон аъзояш зиёда аз 13 000 нафарро ташкил медиҳанд. мақсад аз таъсис додани ин гурӯҳ сарҷам намудани занҳои сину сол, касбу кор, сатҳи иҷтимоӣ гуногун аст. гурӯҳи нигоҳи зан дар фейсбук занҳоро нобаста аз фосила ба ҳамдигар наздик мекунад. онҳо дар рӯзҳои шодиву хурсандӣ ҳолатҳои душвори зиндагӣ ба якдигар кӯмак мекунанд. маслиҳату мадади худро дареғ намедоранд. андешаҳои худро менависанд. дар гурӯҳ тамоми масъалаҳои ҳаёти оилавию ҷамъиятӣ мавриди баррасӣ қарор мегирад. аз саволу муаммоҳои кӯчаки оилавӣ сар карда то масъалаҳои ҷиддии ҳаёти шахсӣ, солимгардонӣ, кӯмаки сарҷамъона, реклама, табрикот, изҳори миннатдорӣ, дилбардорӣ ҳангоми таъзия, шӯхӣ, ҳаҷву мутоиба, шабзиндадориҳо. ҳамаи ин дар гурӯҳ ба як услуби хоса ҷойгузорӣ карда шудааст. инчунин аъзоёни гурӯҳ метавонанд аз шифокорон маслиҳатҳои лозимаро ба пуррагӣ гирифта сипас ба қабули онҳо раванд. гурӯҳи нигоҳи зан дар саҳифаи худ якчанд бахшҳо низ дорад. онҷо на танҳо маъмур, яъне администратор ва модераторҳо, ҳатто тамоми аъзоёни гурӯҳ фаъоланд. бахши саломатиро табиб Мукаррамахон Назирова назорат мекунад. бахши саёҳат ва туризм аз тарафи мутахассис Фарангиз Шарипова, бахши гулпарварӣ аз ҷониби Роҳатхон Иброҳимова, бахши пухтупазро бошад тамоми аъзоёни гурӯҳ сарҷамона ба пеш мебаранд. флешмоби чалпак худ гувоҳи гуфтаҳои дар боло зикр шудааст. зиёда аз 200 нафар иштирокчиёни гурӯҳ маҳсулоти тайёркардаи худро ба гурӯҳ тариқи онлайнӣ пешкаш карданд. гурӯҳро аз рӯзи аввали ташкил шуданаш занҳои фаъол ба пеш мебаранд. номи муяссар маҳмудова ки ташкилкунанда, роҳбар, администратори гурӯҳи нигоҳи зан дар фейсбук мебошанд, бо навиштани қиссаҳои дилангезу аҷоибу воқеӣ, панду насиҳатҳои ибратбахш барои духтарон, модарон, падарону шавҳарон шинохта шуд. ин зан на танҳо дар гурӯҳи нигоҳи зан, балки дар фазои интернет ва берун аз он низ пазируфта шуданд. бо мақсади ташкилёбии гурӯҳи нигоҳи зан мо тавассути навори барнома, навори муқаддимаве ки буд, мо ошно гардидем ва инак бевосита ман мехостам ки бо худи муяссархон маҳмудова суҳбати имрӯзаи барномаи мо оғоз гирад. муяссархони азиз, шуморо низ бори дигар ба барномаи идонаи печутоби замон хушомадед мегӯям ва пеш аз ҳама фаҳмидан мехостам ки чаро гурӯҳе ки шумо таъсис додед дар интернет, яъне дар шабакаи иҷтимоии фейсбук, нигоҳи занро унвон гирифт. барои чӣ табассуми зан не, чеҳраи зан не, симои зан не ё хандаи зан не, чаро нигоҳи зан? ташаккури зиёд муҳаббатхон барои саволи аҷоиб. ман рости гап ҳамин саволро аз шумо интизор будам, зеро ки на фақат шумо, балки бисёр занҳо ҳамин саволро бори аввал ба мо вақте ки доданд, мо тайёр будем барои ин ҷавоб. нигоҳи зан ин як нигоҳест ки нотакрор. нигоҳи зан метавонад дили ҳар як сард шударо, дили сахттаринро метавонад нарм созад. ҳамаи ҳамин ҳаёт, ҳамаи саршавии ҳаёт, оғози ҳаёт, шириниҳои он маҳз аз ҳамин нигоҳи зан, нигоҳи модар оғоз меёбад. яъне ки аввалин нигоҳе ки занро ошиқ мекунад, аввалин нигоҳе ки барои фарзандаш меандозад, аввалин нигоҳе ки ба тамоми дунё чашми худро кушода нигоҳ мекунад, мехостем ки маҳз ҳамин нигоҳи занро дар назар дошта бошем. пас ман низ яке аз аъзоёни ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан ҳастам ва ман воқеан ҳам аз он навиштаҳое ки дар ин гурӯҳ ҳаст, ман дарк мекунам ки ин гурӯҳ сирф барои занҳо аст ва бисёр
проблемаҳои оилавиро ҳам унҷо матраҳ мекунед. Воқеан ҳам аз ҷониби худи аъзоёни гурӯҳ роҳи ҳалли он нишон дода мешавад. Ва як саволи дигар, чаро маҳз барои занҳо ҳамин гурӯҳро таъсис додед? Чи мардҳо онҷо аъзо шуда наметавонанд? ё ҳастанд ҳолатҳое ки масалан номаълума как мардҳо ҳам медароянд ба гурӯҳ аъзо мешаванд? ҳастанд модераторони мо, администраторҳои гурӯҳ ҳаракат мекунанд ки мардҳо вориди гурӯҳи мо набошанд, чунки ҳар як зан як сирри ниҳони худашро дорад. сирри ниҳоне ки зан дорад, онро набояд ҳама вақт мард аз он чиз бархурдор бошад. мумкин занҳое ҳастанд ки камбудии худро мехоҳанд бо як дугонаи худ, бо дӯсти худ маслиҳат кунанд, аз камбудии рӯзғорашон маслиҳат гиранд. албатта дар гурӯҳи мо занҳое ҳастанд ки бисёр таҷрибаи бои зиндагӣ доранд, таҷрибаи бои фаъолияти худро дар ҷамъият доранд. аз ҳамонҳо маслиҳатҳо мегиранд, аз пухту пасҳояшон маслиҳат мегиранд, аз тарзи либоспӯшиашон, либосшӯиашон, либосдӯзиашон. ва донистани мард ҳамаи ин чизро муҳим нест. набояд ки мард агар ҳама чизро мардҳо донистан гиранд, барои ваҳо зан як мавқеи як мавқее ки чӣ гӯям аллакай ҳама чизро дар бори зан медонанд. агар ба пурра гишинохта гиранд, агар чизи аҷобаташ намемонад. шавқовартарин ҷояш намемонад барои мардҳо. барои ҳамин дар чизҳое ҳаст ки ҳаёт ба мардҳо надонисташон хубтар. лекин новобаста аз ин баъзан ман мушоҳида мекунам ва мебинам ки баъзан мардҳо бо номи занҳо вориди ҳамин гурӯҳ мешаванд ва дарав ҳамин маъмурон ё худ модераторони гурӯҳ ё худ администратор ҳамаро шумо аллакай пай мебаред ва ҳамоно онҳоро берун мекунед. акнун як саволи дигар, ба чӣ хотир шумо ҳамин гурӯҳро таъсис додед, занҳоро муттаҳиду сарҷамъ кардед дар ҳамин гурӯҳ? ин гурӯҳе ки воқеан ҳам дар фазои интернет занҳоро як андоза онлайнӣ онҳо бо ҳам суҳбат карда метавонанд, сарҷамъ мекунанд, ғоибона бо ҳам шинос ҳастанд аксарияти онҳо. шояд ин ба хотири масалан шумо ки аз ватан хуб масофаҳо шуморо як вақти муайян канда мекунад, шумо мехоҳед ки ҳамин риштаи дӯстӣ канда нашавад ё худ ба чӣ хотир таъсис додед ва занҳоро дар фазои интернет сарҷамъ кардед? муҳаббатхон шумо аллакай ба саволи худатон ҷавоб додед. барои ҳамин ба шумо гуфта ҳастам ки албатта шуморо осон кунам гуфтам. албатта ин ташкили гурӯҳ албатта ин ташкили гурӯҳ мақсади ягона дорад. мақсади ягонаи ҳамин гурӯҳ ягонагии занҳо. ягонагии занҳо албатта бо ташвиши рӯзғор, бо ташвишҳои зиндагӣ, бо як проблемаҳои майда, проблемаҳои калон, аз ҳамин меҳр, муҳаббат, аз хастагиҳои худ ҳамин ҷо нақл мекунанд, камбудиҳои худро аз дигарон дида ислоҳ мекунанд ва меҳру муҳаббат, шиносоӣ, дӯстигӣ аз ҳамин ҷо пайдо мешавад. аз ҳамин гурӯҳи мо ҳаракат мекунем ки пайдо шавад, пайдо ҳам шуд. бисёр инсонҳо байни ҳам дӯстӣ карданд, дугонаҳои наздик шуданд. мо аз он хурсанд ҳастем ки гурӯҳи мо гурӯҳи зинда аст. гурӯҳи зинда аст ва муоширати зинда дорад. агар мо як чӣ чоп кунем, як мавзӯъ чоп кунем, албатта ҳама сарҷамъона ҳамин комментария менависанд, шарҳҳои худро мегузоранд, маслиҳатҳои худро мегузоранд. албатта гурӯҳ ки гурӯҳи ҳаматарафа аст, ҳамаҷониба, ҳамаи ҳамон тамоми самтҳои зиндагиро дар бар мегирад. ҳар як кас метавонад аз ҳамин гурӯҳи мо саволҳои худашонба ҷавобҳои аниқу дақиқ гиранд. бисёр хуб. ман аз шумо як ҷавоби боз дигарро интизор будам. медонед чӣ ман фикр кардам, шумо мегӯед ки охир занҳо пешрафта, хеле фаъол ҳастанд, новобаста аз сину сол бисёр моҳирона ҳамин фазои интернетро ба манфиати худ истифода мекунанд. ҳама занҳо имрӯз ҳамин тавассути бахусус телефонҳои мобилии худ дар интернет ҳастанд. бинобар ҳамин ҳам ана ҳамин фазоро дошта гирифтем. инро ҳам дар бар мегирад. албатта занҳои мо занҳои пешқадам, занҳое ҳастанд ки худашон ноаён, лекин бӯяшон аён аст. барои ҳамин занҳои мо дар интернет шида дар ҳамин вақти холигии худро, пули изофагии худро ба ягон чизҳои нолозима сарф накарда барои харидани интернету барои ҳамин шабакаҳо аъзо шудан,
мо хурсанд ҳастем аз ин бисёр ҳам хурсанд ҳастем ки муоширати зинда дорем барои якдигар мададгору маслиҳатгар ҳастем мана худатон гувоҳи флешмоби чалпаки мо ҳастем. дар бораи чалпак боз дертар суҳбат мекунем. Ин як масъалаю мавзӯи хеле калон ҳам ҳаст. Ташаккур, саломат бошед. ман медонам ки шумо низ яке аз истифодабарандагони фаъоли ҳамин шабакаи иҷтимоии фейсбук бахусус аъзои фаъоли гурӯҳи нигоҳи зан ҳастед. шумо ба чӣ хотир ба ҳамин гурӯҳ пайвастед? Чунки ман медонам ки дар фейсбук бисёр гурӯҳҳои аҷоиб зиёд ҳастанд ва ман дар нигоҳи зан ман мебинам ки шумо боз хеле фаъолтар ҳастед инҷо. хайр кардед муҳаббатхон. мо занон, модарон, бонувон шукргузор аз он ҳастем ки тоҷикистони соҳиб истиқлол кишвари тинҷу осоишта дорем. мо шукргузор аз он ҳастем ки модарон пешвои муаззами ғамхору дилсӯзро дорем ва аз он мефахрем ки пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инқадар ба нерӯи бузурги зан модар такя доранд, мавқеи моро инқадар боло мегузоранд то ҳатто мо бонувонро ба нигини пурҷилои тоҷи миллат тасбеҳ доданд ки мо занон аз ин мефахрему меболем. маҳз бо дастгириҳои пешвои муаззами миллат баъд аз соҳибистиқлолии кишвар соли 1999 фармони махсуси сарвари давлат дар бораи тадбирҳои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа ба имзо расид ва дар заминаи ин фармон барномаҳои давлатӣ марбут ба баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа, беҳгардондани вазъи иқтисодии иҷтимоии занону духтарон ба имзо расида истодааст. қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида истодааст. яке аз онҳо тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарон ки ин ҳамаи мо мавқеи бонувона баланд мебардорад. имрӯз сафи занҳои роҳбарӣ дар Тоҷикистон хеле боло рафта истодааст. ҳамаи ин ғамхориҳои сарвари давлат имрӯз моро водор мекунад ки баҳри гулгулшукуфоии Тоҷикистони соҳиб истиқлол мо занону модарон саҳмгузор бошем. ва аз ин ҷост ки ман ҳамчун собиқ раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд хеле шод шудам ки махз дар сомонаҳои фейсбук таҳти роҳбарии Мияссарахон Маҳмудова қариб 1 сол мешавад ки як гурӯҳе бо номи нигоҳи зан ташкил карда шуд ки ман хело хурсанд шудам. ман худам аъзои ҳамин гурӯҳ ҳастам. бесаброна ҳар як рубрикаи ҳамин гурӯҳи худам мехонам, ба худам як хулоса мебарорам. чунки ман гуфтам ки ман ҳамчун собиқ ҳамин раиси кумита ки будам махз бо ҳама муаммои мушкилотҳои занҳо сарукорӣ доштам солҳои тӯлонӣ. махз ҳамин гурӯҳ ана ҳамин муаммои мушкилоти бонувона ҳаллу фасл мекунад. ман бениҳоят миннатдории хешро ба ташкилотчиҳои ҳамин гурӯҳ бахусус ба сарвари ҳамин гурӯҳ Мияссарахон Маҳмудова мерасонам. чунки як рубрикашон ҳаст бо номи насиҳатҳои ойтӯта. ҳамин хела кам насиҳатҳои баҷо ки махз барои имрӯза ҷавонона ба оилаву оиладорӣ тайёр кардан ҳар якта ҳамун ҳарфи ҳиҷои ҳамун насиҳати ойтӯта хеле ба маврид аст. дуруст кардед ва ҳамин ҷо муаллима як чизи дигарро ман хотиррасон кардани ҳастам ва мас ҳамин қиссаҳои яъни хушдоманкалони Муяссархон насиҳатҳои он кас имрӯз мо на танҳо дар гурӯҳи нигоҳи зан балки дар дигар шабакаҳо низ онро дидан, қироат кардан ё худ мушоҳида кардан мумкин аст. дар месенҷерҳо маслан дасти ба даст аллакай байни ҳама паҳн шудааст ва ин ҳам яке аз воситаҳои хуби тарбия ҳам ҳаст. бале боз як гурӯҳи аҷоибашон ҳаст бо номи гурӯҳи ҷизбис. ҷизбис бароям хеле писанд аст. бовар кунед бесаброна ман варақгардон мекунам ҳамин саҳифаи фейсбукаю мегӯям имрӯз дар гурӯҳи ҷизбис кадом намуди хӯрок тайёр мешуда бошад. новобаста аз он ки ҳамун ташкилкунандаи ҳамун рубрика Нигорахон Олимова ба фикрам ҳамун як хӯрока тайёр карда истодаравон бо роҳбарии келини ҳамун хонадон бо роҳбарии духтаракошон сарҷамона ҳамун хӯрока тайёр карда дар як вақт насиҳатҳои ибратомез метиҳанд.
همچون یک با از نگاهی شوخی آمیز گپ میزنن عامه فهم همه جامعه و دسترس این سخن‌ها همه میفهمد تاثیر بخش به خودش قبول میکند اگر همین گروه به عامه فهم گپ نمیزدن بعضی ها یک نفرای گروه های آدمانی یافت شدند که میگویند که اینقدر لهجوی گپ میزنیتون در این گروه برای من فورم است مخصوصا برای من فورم است من که دنیا جامعه و کار کردگی میدونم که چقدر همین مردم و جامعه و دسترستر گپ میزنی همون قدر تیسر قبول میکند خودش تا حتی من دوشنبه همین گروه به شامل همه بی صبرانه هر یک گروه بیر که همین نگاه زنه انتظاری میکشد باشد که همین گروه همیشه صفش زیاد باشد من تا حتی یک به همین گروه در آمدم که یک نفر مرد خیلی که شما قید کردید همین نو معلومه که با نام زن در آمده مونده است وای ماده که یک دمانده از همین گروه برطرف کردن باشد که همیشه زنها متحد باشند با هم دوست باشند مهر و محبتشون حلقه بر پیچ باشد از هم جدا نشونده باشد من به این گروه موفقیت می‌طلبم. سلامت باشید معلم جان. من بسیار می‌خواستم در برنامه امروزه نگاره خان علیم و انمون مؤلف جیزبیز رو دیدن می‌خواستم اما فکر می‌کنم که اون کس باز یک لایحه کلانی دیگر دارند که یگان تعامی دیگر رو باز فکر کرده ایستادن یا خب عرفه سال نوی میلادی که هست سرکارتر شدن مگر که امروز اشتراک کردن نتوانستن. مرحمت حاجی عزیز سیمای شما رو نطق شما رو خب سخنهای شما رو با فعالیت شما تماشابین ما توسط بازم همین برنامه پیچتابی زمان که یک دو مراتبه یعنی قسم اول و قسم دو گفتم ما برنامه خب خواستگاری زمانوی رو تشکیل برگزار کرده بودیم شما اشتراک کردید بعد از آن بسیار یک همین صدای تلفنی ما هم به آرام بود به ایست رقم تلفنی شما رو میگرفتن و شما امروز در این برنامه ما همچون اعضای گروه نگاه زن هستید. گذشته از این ما میدونیم که شما خودتان گروه دارید با نام خواستگاری. اکنون همین دو گروه از همدیگر با چی فرق میکنند؟ تشکر رحمت برای سوالتون. این دو گروه با خصلت‌های خود با کارنشاندادهای خود با رفتارهای خود با اعضایان خود فرق کلی دارد جدایم. اگر گوییم که من البته گروه خواستگاری و بودم بعد خیلی شد که با من این گروه زنها بودم جنسویتم بعد از من میسر خان پشک شدم این گروه نو اون روبریکایی که اینو البته نویسند و میبرارند سریال ها جدایم دقت جلب کننده حقیقتا به تربیویش جدایم کلان همه بی صبرانه وای روبریک دویم پایده میشند. گروه نگاه زنها این البته یکی از گروه های بهترین فیسبوک گفتم ممکن اگه من تعریف کنم های خودتون تعریف کردم میگن لیکن این در حقیقت است برای اون که یک روبریکی حقیقتا به همه پایده می ایستد چون که زنها کاری مشکل وظیفه مشکل پیششوننده او ایلا با هر خیلی خیلی نویگره ها در آیله بسیار میشده میستد غم و غصه و شادی و خورسندی همش برابر در آیله وقتی که زنک می درآید همین وایب چیز موها گروه موها یک خونده حلاوت برده با فکرم کم و توم اون حیاتی که روزش با گذشت و وزنینی کشید همینجور در آمده برآمده از مشکلات زندگی خود کمتر فارغ میشه فارغ شده استاده یک وای دیگر گرفته میبراید گروه خواستگاری و گروه وزبین و این هم یک روحی خودش دارد وای رول خودش دارد وای بسیار چیزی که هم شما سایت وزبین غم غصه آدمای غمش مشکلات حیاتش اویلا دور شویش خانه دور شویش مادرای بیچاره که اون دختراشون مثل کلان شده موندگی غمی اونها ما اونجا غم میخوریم فقط هم غم میخوریم که چخیل کنیم که یاردم تیم گفته اینجا و خوش و خورسندی من البته بسیار شدم که بغیر از گروه خواستگاری با من اینها مویا یکی از اعضایان گروه گروپ و داخل کردن شعبه و داخل کردن من دخترای اینجا بسیارم زیبای
خوشچقچقی دوستی حقیقی گفتم که من همشون دخترم با حساب میکنم سعادت خون مسعود خون پروین خون نرگس خون مسرور خون نامشون همشون اکثر گریسودیم مرحبا خون بودم ندیسودیم مرحبا خون یا همشون عجایب دخترایی که ما همین یک روبریکای خودمون داریم مسنجر با یک داخل شویم اگر ساعت گذشته ندیده میمانیم ما بین خود گفتگوزار میکنیم بعضی پرابلمایی که داریم خودمون یا همون فهمیدنش در کنه همونجا گفتگوزار کرده ایستاده مشکلای خودمون آسان کرده میستیم من بسیار خرسندم است که در همین گروه هستم همچون کلانی همین گروه سینوسال با البته آرزو دارم که این گروه تا برای شکوفان باشد بانوانی عزیز آمدی سال نوی میلادی 2023 رو من به شما نیز مبارکباد میگویم در سیمای شما با اهل خاندان شما اعضایان عائله شما یان خوشبختی ها آرزومندم پروین بانو رو ما توسط بیشتر همین فیسبوک گروه نگاه زن شناختیم و اینجا خب یک قهرمان های بسیار عجایب هم هستند که میسر خان محمود و آنها رو من نمیدونم که آنها قهرمان های واقعی باشند یا خیالی باشند بسیار یک نام معمول قمرینیسا و جورابای اکا همین دو نفر واقعا هم قهرمان اینترنت هم شدن اکنون وقتی شما همین شرح و با مضمون دیگر کامنتاری های همون استفاده برندگان همین گروه را اعضایان گروه را میخونید وابسته به همین مورد یعنی قصه های جورابای اکا یا خود قمرینیسا شما به چه خلاصه می آیید یعنی این قهرمان هایی که واقعا به خلق نزدیک هستند خیلی خوب درک کردید ما ادمنستراتوران همین گروه که وقتی که همین گروه رو تشکیل کردن خواهر عزیزی ما خیلی که گفته گذاشتید و خواهش ما که سرجم کردن بود البته این قصه هایی که شما حاضر گفته گذاشتید این هم از حیاتی است ما وقتی که خیلی که جای گفتن مصلحت با خود میکنیم و هر روز میخواهیم که به زنها یک چیزی نو را پیشنهاد کنیم یگان قصه را گوییم یگان پخت و پز را گوییم یگان روبریکای مثلا سوال های من سعادت خان را پیشنهاد کنیم یا یگان مسئله را پیش کنیم که همین زنها خوانده از همان یگان حیات خود را پیش برند و همین جورابای کوی قمرینیسای هم نیست از حیات گرفته شدگی این یک میسر خان محمود و از یک ابرزی اینها که یک حیات بری آنها را ما گفته میگذاریم از همان حیاتی آن کس همه با خنده خود با یک شوخی حیات آنها را پیش خود میگیرند بله بسیار عجایب است وقتی که همین مشکلات حیات را زندگی را توسط همین پرسناژ ها پیشنهاد میکنند و حل آن را هم بسیار یک ساده آسان و با شوخی حل کردن شما بله بعضا ما خودمون نیست که میتاری مینویسیم که او با بیچاره جورابای اکای عدستی هم میزنتون روزی دیدگیتون همیمی چون که به نهایت بعضا در حیات مخیر قمرینیسا حیاتشون به میسوزونن که جورابای کوه بیچاره زیق شده خسته شده همین خیلی می نویسن که ما رحممون میبیاد همون جورابای کوه که واقعا به همین واقع در اومده میره ما خودمون نیست به همین حیاتی اون کس داخل شده غم همون جورابای کوه میخوریم بسیار قصه های عجایب هم می زنی خوب بفرمده موندن و من میدونم و آگاه هستم که همین گروه نگاه زن یک شعر ملی خود رو هم دارد وابسته به همین گروه ایجاد شده است از اون یادآور شوید میدونید در عائله بعضا زنها یکدیگر به گپاشون درست نمی آید لیکن همین در بین زنهای گروه ما 13,000 نفر باشند همین خیلی سخن به سخن پیوست احترام و حرمت یکدیگر قدر یکدیگر همین خیلی میدانند که یگم مراتبه در طول 9 ماه نفهمی هم نیز نشده است تا حتی یک خواهر ما شهناز طاهری همچون گیمنی همین و گروه ما نگاه زن به شعر نوشتیان که این کس هم اعضای همین گروه بله اعضای گروه زن ما خونده در حیرت موندیم من میتوانم اینش قرائت کنم نگاه زن بود هم خانه ای ما خدا جانا نگه دار منزل ما بکن روشن چراغ محفل ما بمان که این چراغ باشد منور برای زندگی خوب و خوشتر بمان که رازها از دل گویند برای خود راه خوب جویند بمان که عائله خوشبخت باشد زن و شوهر همیشه یک باشد
بمان که خوش دامن شاد باشد و را کلینی با انصاف باشد. بمان که یاد گیریم پخت و پسها به دست و پا شده چقان شویم ما. خدا جانا نگه دار محفل ما، نگاه زن بود کاشانه ما. نمیخیل زنهای ما تا حتی با شعر ما رو دستگیری میکنن، همکاری میکنن، یگانی از آنها خود رو دور نمیگیرن یا کنار نمیگیرن. بله، کدام موضوع نباشد همه همراه. یعنی این گروه برای کسی بیگانه نیست. نیست. برای زنها از آن خودی است و زنها همه همینجا متحد است که متحد کردن یک دیگر. و شما به مقصد رسیده ایستاده؟ بله بله البته. سلامت باشید. تشکر. тамошобинони азиз, суҳбати мо бисёр гарм тасвида истодааст, чунки мавзӯи имрӯзаро мо нигоҳи зан сардиҳоро гарм месозад унвон гузоштем ва ана ҳамин ҷо як суруди дилрабо дар иҷрои ҳасани камол, директори муассисаи давлатии қасри фарҳанги суғдиён, дар иҷрои ана ҳамин ҳофизи машҳур, шинохта, хушовоз, як суруди ҷолиб. марҳамат, тамошо кунед. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. چشمم دوست زاتشش قلبم سوز یاری زیبا. ای رو خط همچون روز چشم بر چشمم دوست زاتشش قلبم سوز یاری زیبا. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. عاشقی رویت من، بستای مویت من، کشتای کویت من، سرویزی با. аз хурдсолӣ ман дар хотир дорам ки бесаброна бобои барфию барфакро интизор мешудем. давраи бачагии мо айёми ана ҳамин хуб арафаи ҳамин соли нав бо ана ҳамин бобои барфию барфак тавъам буд ва намедонам барои чӣ бошад ки шояд он замон вақте кӯдак будем бештар барфаку бобои барфиро барои он ман интизорӣ мекашидам ки онҳо ба мо тӯҳфаҳо меоварданд, тӯҳфа медоданд ва имрӯз
имрӯз ман нигоҳ мекунам ки ана нигоҳ кунед ба фикрам барфак омода истоданд. Ин хоҳари мо тӯҳфа оварданд барои мо. шомадед чӣ хуш аст. ва алайкум ассалом. бобои барфи намондагишон сабабаш ҳаст. Чӣ сабаб бибим намондам. шумо биби ҳам доред? биби барфин аз тамоми кулли ҳами авлоди яхдонҳо ман шуморо табрик кардам. бибим намондам. занҳои зебо ҳаст намерид гуфтам. муҳимаш тӯҳфа расида омад. ана ҳаминаш барои мо ҳозир лозим. ташаккур. тамошобинони азиз, шумо токшоуи печтоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯи суҳбати имрӯзаи мо нигоҳи зан сардиҳоро гарм месозад унвон гирифтааст ва мо барномаро идома медиҳем. Инак меҳмонони навбатии ман ки аз гурӯҳи нигоҳи зан ҳастанд ва хеле фаъол ҳам ҳастанд. ҳар яки шумоёнро мо ҳам рӯбарӯ ва ҳам ғоибона албатта мешинохтаги нафарон хеле зиёд мебошанд. муаллима биёед бо шумо суҳбат кунем. ман инҷо дар бораи ҳамин қиссаҳои ойтӯтаи муяссархон ёдовар шуданӣ ҳастам. бисёр ҷолиб ки қисмҳои зиёд ба фикрам намедонам 50 чанд қисм аст ва он идома ҳам дорад. саропо тарбия аст ва тавассути ана ҳамин қаҳрамон яъне хушдомандкалони муяссархон фикр мекунам ки чандин насл тарбия ёфта истодааст. шумо ки омӯзгор ҳастед дар коллеҷи тиббӣ дарс мегӯед ва унҷо аксарият духтаракон ҷавонзанҳо ҳастанд. шумо мушоҳида мекунед ки онҳо низ дар ана ҳамин нигоҳи зан дар ҳамин гурӯҳ ба ҳамин гурӯҳ аъзо ҳастанду аз ҳамун панду насиҳатҳои хуб ойтӯта пошои муяссархон ибрат мегиранд. ташаккури зиёд муҳаббатҷа. пеш аз ҳама ман бисёр ҳам хурсанд ҳастам ки ҳамин гурӯҳ ба аъзо ҳастам. тамоми анҳамин қиссаҳои ойтӯтае ки гуфта истодаед худамам ҳаракат мекунам ки ҳар якташро мутолиа карда бошам. дар ҳақиқат чӣ хеле ки дар боло гуфтед бисёр ҳам як тарбияткунанда ҳаст. аз ҳама ҷиҳат тамоми паҳлӯҳои ҳаёти инсонро дар бар гирифтагӣ ҳаст. ва ман шахсан худи ман вақте ки ҳамин қиссаҳоро мехонам бори дигар ва дилгармӣ ба зиндагӣ як ҳисси дилгармӣ ба зиндагӣ пайдо мешавад ва ман мехостам ки ҳар як ҷавон духтарҳо ҷавон занҳо ана ҳамин шабакаҳои иҷтимоие ки истифода мебаранд беҳуда истифода накунанд аз ана ҳамин гурӯҳи нигоҳи занҳо ки саропо тарбияткунанда ҳаст, муаррифӣ кунанда ҳаст, созанда ҳаст. аз ана ҳамин маслиҳатҳои ойтита аз ҳамаи рубрикаҳое ки аз мана ҷизбиз гуфтим, чалпак гуфтим, бисёр пухтупазро ёд метиҳанд, тарбият мекунанд. аз ҳамиҳо истифода баранд. ана ҳамин маблағи худашона ки сарф кардаам чӣ хеле ки мегӯянд мегабайтҳо мегиранд. ана ҳаминро беҳуда истифода накунанд, самаранок истифода баранд ва дар охир аз ҳамон маблағи пардохткардаи худашонам як андоза гуфтан мумкин аст ки розӣ мешаванд, чунки гурӯҳи нигоҳи зан бале албатта ғизои маънавӣ мегиранд. меъёри муайяни худидоракуниро ёд метиҳанд дар гурӯҳ. тамоми паҳлӯҳои нозукии ҳаёта ёд метиҳанд. мумкин ҳар якти мо камбудиҳои худамоя дар ҳамин гурӯҳ дида истода ислоҳ карда истодаем. нозукиҳои ҳаёт, пастӣ баландиҳои ҳаёта боз ҳам дурусттар дарк карда омӯхта истодаем. таманно мекунам ки ана ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан гурӯҳи сатҳи ҷаҳонӣ шавад.
Бошад, тамоми ташаккур. занҳои муваффақи ҷаҳонро мо сарҷамъ кунем. ҷаҳонбинии зан чӣ қадар ки боло меравад, албатта оилаам пеш меравад, ҷамъият пеш меравад, тарбияи фарзандон боз ҳам пеш мераванд. бигзор занҳо ҳамеша муваффақ бошанд, сарбаланд бошанд. вақте ки ман бо гурӯҳи нигоҳи зан ҳамкории худро оғоз кардам, рости гап дар аввал сарсарӣ аз худ мекардам, ҳар як чашмам фаромадагӣ қиссаҳоро мехондам, лекин ҷиддӣ диққат намедодам. мумкин вақте ки қиссаҳо ба ман писанд омад, ман ҷиддӣ диққат медиҳам. дер бошадам як бор ҳамин гурӯҳа аз назар нагузаронам, хоб намеравад. дар ҳамин гурӯҳ мана 13 000 нафар алҳол айни замон аъзо дорад ин гурӯҳ ва худо кунад ки воқеан ҳам сафи ҳамин занҳои фаъол зиёд бошанд ва нобаста гуфтем аз синну сол, аз касбу кор, ҳама дар як сатҳ, ҳама баробар ҳастанд ва мушкилоти ман ин мушкилоти шумост, пешрафти ин кас пешрафти шумост. яъне ҳама ба мушкилоти як нафар ҳамдардӣ мекунад, роҳи ҳалли онро нишон медиҳад, ба хуб пешрафти як кас шарик аст, шоди шарик аст, ба хурсандии он кас боз хурсандии дигарро зам мекунад. ана ҳамин ҷо вақте мо дар бораи хуштоманд калони Муяссархон гап задем, агар ҳамин қиссаҳоро хонед, шояд давраи ҷавонии худатон ба хотиратон меомадагист, монандӣ дорад ана ҳамин саргузашт ё қиссаи ҳамин Ойтӯта? бале, раҳмат, ташаккур барои сухан додантон. албатта вақте ки ҳамин гуфторҳои дар бораи Ойтӯта калон мехонам, модари хударам пеши чашмам мебиёяд. он гуфторҳое ки баъзан аз модарам мешунидам, аз модар калонам мешунидам, Муяссархонба менисам ки модарама дидагӣ бар ин шудам, суханҳои модарам ба гӯшам садо додан гуфта. албатта он гуфторҳое ки Муяссархон менависанд, пешниҳод мекунанд, барои ҳаёти навҷонон бисёр роли муҳим мебозад. агар гуфтаҳои ҳамин Ойтӯта калонро мо ҷавонони имрӯза барои худ сармашқи кори худ мекарданд, бисёр оилаҳои хушбахт барпо мешуданд, мустаҳкам мешуданд. Кадагид ман бифоида, ёд гифтагид худат ба. Ойтимуллои худам, ту кичири када метоними? Ойтӯтаҷон, кичири модарам ҳам наметавонанду тайёр карда? Давида болохона ва бро, оқшоқ гирон фуро. Ойтӯтаҷон, оқшоқаш чизе? Эмурам тува, нимгурунҷ. Ва эмурам, тамоми шаҳар ба кичири мепазими? Як косача бас. Дав, мондагиша мурғбате, худа дуо мекунад. Ойтӯтаҷон, мо авқоти мурға мехӯримми? одамизод балом авқоти мурғам мехӯрад, авқоти говам мехӯрад, авқоти бузам мехӯрад. чахон бехи пиёза биёру, моша тоза кун. қимача мекуним рӯшба. нахоти таркадагия ахаладени гир. Якта кичири куним имшаб, ҳамма ҳузур кунад. Дег ба аломон, кани сакадем. қоши миҷак сохтагиш неми, гӯр мана как шавам, кичири накада рав. гӯр ба сари фартук, наваша духта метият келинам. худа дуруст боши шуд. хайрият дуррачата бастаги буде. оли ин мои пахмоқат алов гирад чом мекадим. айне син, алова ин хел баланд накун. вай тува ҷорадомодал алолаш не, қошу миҷак месӯзад. кирмаки пилла бои мегадисони исмати беқос шуда. Муяссархон, мо инҷо бисёр дар бораи Ойтӯтаи шумо ёдовар шудем. Он кас хуштоман калони шумо ҳастанд, аз ҷониби хуштомани худатона, модари хуштомани шумо. хуб, анакнун нигоҳ кунед, мо бисёр дар бораи он кас ёдовар шудем. равонашон шод буд ва ман медонам ки он кас қаҳрамони воқеӣ ҳам ҳастанд ва тамоми қиссаҳо, пандҳое ки он дарсе ки аз он кас шумо гирифтед, ҳамаи он воқеӣ ҳаст? ё барои обуранги бадеӣ додан тахаюле ҳам мешавад? албатта ҳар як навиштаҷоте ки дар бораи Ойтӯта навишта шудааст, ин як лаҳзае ки аз ҳаёти худам, аз ҳаёте ки бо ҳамин Ойтӯта мо ҳамроҳ зиндагонӣ мекардем. албатта он кас ҳамроҳи мо зиндагонӣ намекарданд. давоми ҳафта як маротиба ду маротиба барои мо фарзандонашон шуда меҳмони мо мешуданд. албатта на ҳамин рӯзҳо барои мо як идро мемонд ки мо ҳамин Ойтӯтамро бисёр пазмон мешудем, суханҳои он касро, панду насиҳатҳои он касро хело ҳам ман худам шахсан пазмон мешудам, чунки давоми ҳафта одам хаста мешавад, монда мешавад. вақте ки як шахси дӯстдоштаатон мебиён меҳмонӣ, албатта ин як дастгири шумо, маслиҳатгари шумо, пуштибони шумо барои ҳамин образе ки Ойтӯта ман офаридам, ин
50% рост. 50% дигараш ин обу ранг барое ки дастрас шавад, барое ки фаҳмо бошад, ба халқ наздик шавад. вақте ки дар аввалҳои қисса серияҳои 5, 10, 15 хоҳарони мо аз минтиқаҳои ҷануб савол медоданд ки ойтета ким? ойтета шояд ягон хоҳари ман бошанд ё ягон модари ман бошанд, намедонистанд. лекин вақте ки серияҳои хел бисёр навиштем, навбатӣ навиштем, фаҳмиданд ки ким ойтета, аллакай онҳо худашон модаркалони худашонро ҳам ҳамчун ойтета муаррифа мекардагӣ шуданд. барои ҳамин образи ойтета барои ҳар як фарди тоҷик ин як образи мусбӣ, барои ҳар яки мо ҳар як кас мехоҳад ки ҳамин хел хушноман калон дошта бошад ва албатта ҳар яки мо насиб кунад ки моям ҳамин хел хушноман калон шавиму бо набиракелинҳои худ ҳамин хел муносибат кунем. муносибати дӯстона, муносибати модарона дошта бошем. албатта. акнун инҷо хуб вақти он расид ки мо дар бораи он флешмоб, яъне он анъанае ки дар ҳамин гурӯҳ ҳаст, масалан дар мавриди ҳамин пухтупаз, масалан барои мисол ман мушоҳида кардам вақте як чанд нафар гурӯҳи занҳо чалпакбазӣ карданд. он чалпаки набераи шумо буд ба фикрам. аввал набераи Нигора Олимова буд. баъдан набераи шумо. ҳамҷоя чалпак пухтанд хонаи Нигора Олимова. баъд навбати ман расид. флешмоб шуд. зиёда аз 250 нафар занҳо чалпак пухтанд. акнун нигоҳ кунед ҳамин ҷо ки ман мушоҳида кардам ки шояд маро бубахшанд занҳо, шояд он нафароне ки як сол масалан тахтаи тираку сурфа накушода буданд, онҳо низ чалпакбаза иқрор ҳам шуданд. шӯхӣ мекунам, ман тез мепазам. ин як анъана шуд барои халқи мо аз Амрико, аз Европа, аз Туркия, аз ҳар ҷое ки онҳо буданд новобаста. касе ки дар хонаашон амин ҷӯваи бозкунак надоштанд, бо ҳар чӣ ки доштанд бо амин шакли чалпака карда зирбонда мова пешниҳод карданд. суратоша гуфтасам ки бештар аз 250 нафар занҳо чалпак пухта мова пешниҳод карданд. бисёр хуб. ман ҳаминҷо бисёр як чизи аҷоиб, як ҳамин чӣ мегӯянд, як ширинии он дар ин буд ки масалан аксарияти бонувони мо ҳатто ҳамин чалпаки пиёздор чӣ хел тайёр мешавад, пухтани тарзи тайёр кардану омода намудани онро аз хотир фаромӯш карда буданд. чунки имрӯз хушбахтона нигоҳ мекунем, ё намедонам хушбахтона бошад ё баръакс. шумо ҳам сохта оғози ҳамин флешмоба оғоз кардагӣ худатон. ман ҳавасам омад вақте дидам ки чалпак тайёр мешавад. даро хеста ҳаво ҳам ҳамин мувофиқи боби чалпак буд. албатта чалпак пухтем ва ман фикр мекунам ки ана ҳамин урфу одат, анъанаҳо, таомҳои миллие ки мо инҷа як флешмоб доштем, оиди кичирипазӣ. марҳабо Олимова худашон кичири пухта, мова роликаша хел монда. мо тамоша кардем, беҳад як кичири ба фикри ман ки хел бамаза буд. рӯған доғ кунӣ шуд. баъд қавурдоғпазӣ кардем. хел анъанаҳои миллия эҳё кардем. боз як ният дорем ки аввали баҳор насиб бошад. албатта самбуси алафин як бор флешмоб мешад, баъд сумалак. бисёр хуб. ва вақте ки ҳамин Нигора Олимова ҳалвои тар пухтанд, ман бисёр хуб хурсанд шудам, чунки медонам ки аксарияти насли ҷавон тарзи тайёр намудани ҳамин ҳалвои тарро ё атоларо намедонанд, одро чӣ хел бирён мекунанд намедонанд. барои насли ҷавон ин як чизи нав аст, аҷоиб аст. лекин насли миёнсолу калонсол медонанд, аммо новобаста аз ин масалан ҳатто вақте камтар шамол мехӯрем ё сулфа мекунем, мо давон ба дорухона меравем, доруҳоро харидорӣ мекунем, аммо модаркалонҳои мо ҳамин хел тарбия карданд. очаҳои мо мегуфтанд ки ҳамин як атола, як косача ё ним косача атолаи ширдор ё атолаи намакчадор ё албатта бо равғани думба ё атолаи камтар ним маззаи ширинак, ана ҳамин роҳи нафаса мекушояд, вай даво аст мегуфтанд. ва ман бисёр хурсанд шудам ки имрӯз бисёрии занҳо тавассути ҳамун шарҳое ки гузошта буданд, онҳо хушнудам буданд ки воқеан ҳамин тарзи ҳалвои тарпазиро бори дигар аз худ карданд. он чизе ки фаромӯш шуда буд боз рӯи кор омад. кампиро обична авқота бештаре мегӯде. ҳама имрӯз ҳалвои тар кардана ман туи ҳалвои тар пухтана ёд мекунам. ҳалвои тар кунам соф не? ҳалвои аввал тайёр кардан дакур бачаҷонам. барои ин мова аввал наводба оби ҷӯш мерезем. об шуда истад.
گرچه اصلاش روغن دنبکه میکنه و قایمکان ارزش پیش نکن 100 گرم روغن زرد آب میکنیم اگه من هر روز تو میو هوای تر کتیم هر روز نیو خا آب زبونده گرم میمونی سه روز یابور هم تو هوای تر کلین گرگه تر کده میتی دلی کامپیره یو بچم دلی کامپیره دلی اوچه میوی بچم یه حیاتت که گل آسان میشه سکین پرسیدگی چه آفتابی ناز میبینه همشه یاد میگیری و همونو تیار میکنیم سکوی چوبی سوا و روشک آرد میاد آرد الکترون ایساد نبرد همین خوب شروع کده میزربونی همین شده فرانسوزو های کو همین ساز بشامل میگه نه یخی اراش کنی بچم پداش نسوزه این سهر میخیزی دونکی یکن خانو میخیزی دیرا اول ویو رفته سوام داده چایشانه تیار کرده اتی نفس زده این به نگاه کن سیکسیو کده نفرته اون تو شکلات میچه شود اما وقتی اینه زربون داشتن خوشت تلفن به نکرده اکورات نه اینه زربوندن در فاکی سوزه تموم سمالک کو؟ سمالک نه هوای تر کن حیاتا ده هوای تر تو دیگه نمیتون ها چخی که کلوک شود همین که خوش رو میشه آینه چکن باین سانی همین هوای تر پزی یاد کتونه در کن در جون اینجا معرکه میشه چخی ننایبون نمیستی یکون کس هوای تر پخته بیتوند میگه تک یخت دیگه پخته میگیری این تو که پخته شو خودشم یاد بچم زیبه ماجبی کده میخورم آنوری تو بکی آوشو پس کده نخی آینه چکن باین میشه اینا گرموگن با آچو بوده نتیه درنش سوزان ویگون کار نکن یک 10 minut این میجوشد سودوه میریزیم барномаро идома медиҳем анакнун барои ман донистани он ки ҳамин як зан давоми як рӯз ё як шабона рӯз чанд маротиба вориди ҳамин фейсбук мешавад донистани ана ҳамин масъала барои ман хеле муҳим аст аз ҷумла ба нигоҳи зан рости гап ҳамин аз хоб мехезем ҳамин чашпана кушода телефон ҳамин назди болинанда ҳамин мегирем аввал ҳамин фейсбук медарем чӣ навигари шудага бошад чӣ гапҳои нав бошад ки зод рӯз дорад ки ҳамин нигоҳи занба мана парвинахон миасархон амазда ва ҳамашон ҳамин нависта мебурон табрикото табрик мекунем давоми рӯз саҳарӣ мекунем коро мекунем бода медаром бовар кунед агар дар як шабона рӯз 24 саат бошад мумкин 50 маротиба даромада бароем ҳамин як дақиқа ки вақти холиги даромадам фейсбук аввал ҳамин нигоҳи зан ба чӣ навигаре ҳақиқатан ҳамин нигоҳи зан ин тарбиявӣ барои ҳамаи занҳо барои ҳама оиладор духтарҳо чӣ ба мана ҳозир чӣ хеле ки гуфтем дар унҷа ҳамин хел мавзӯъҳои тарбиявӣ мешавад ягон чӣ ки агар ҳамин халқи ки дагӯем гуром мепартофтаги чиз надорад барои ҳар як кас саволу ҷавоб чӣ хеле ки гуфтанд ҳар як саволаш ба ҷавоб мегирад барои ҳаминам ин ҷалбкунанда ман баъзе мегӯям ки ҳамин агар пулумон набошаду обед накунем аввал ҳамин интернета қӯш мекунем ҳам интернети мобил дорам ҳам вайфай хона дорам ки ҳамин чизҳо бисёртар даром аз ягон чи намонам баъд мағфиратхон деги шумо меҷӯшад ё танҳо 24 соат дар интернет ҳастед дар сари дегам бо телефон баъзе мешинам ҳамин медаром якбора ханда када мемонам аҳли оила ҳайрон мешан чӣ гап шуд гуфта баъд мегӯям не ҳеҷ гап не худаме медорам ман мегӯям ки нигоҳи зан ба даром дига ҳамин хел гапи вай шуд шавқовар шуд барои ҳамин хард накардам мегӯям ҳайрон мекунӣ якбора истода якбора механди одаме метарсонӣ барои ҳаминам барои хушҳолӣ барои хурсандӣ барои тарбиявӣ ҳамин ки имрӯз кушода шудааст ман хурсанд барои ҳаминам мо ҳама вақт тарафдори ҳамин хел занҳое ки имрӯз барои сарҷамии оила барои тарбияи ҳар як оила ҳамин хел дар фейсбукҳо дар ҳама иҷтимоӣ интернетӣ мекушон ман раҳмати худо мегӯям ташаккур саломат бошед шумо аз боби ҳамин корҳои хайриявие ки дар анамин гурӯҳ баром монда шудааст ба сомон расонида мешавад ёдовар мешудед бисёр худ мешуд бисёр рост гуфтед нигоҳи зан ба ғайр аз оне ки бисёр маслиҳатҳои муҳит медиҳанд якумин ки барои ман писанд омад ин кори хайриявии инҳо вақте ки чӣ хеле ки мо медонем чанд моҳ пештар дар марзи қирғизистон ва тоҷикистон камтар конфликтҳо шуданд агар ки мо нигоҳи мо гурӯҳ дорем гурӯҳи хайриявӣ мо байни масалан як моҳ либос ҷамъ мекардем барои ёрдам маро нигоҳи зан ба қоил монд ба ҳайрат гузошт барои он ки мо байни 2 рӯз бовар мекунед як камази калон либос ҷамъ шуд пул ҷамъ шуд хӯрокворӣ ҷамъ шуд ҳамаеро гирифтему бо ҳамаи занҳои фаъол ба ҳамон ҷо рафтем натарсида
бовар кунед аз ҳамин кӯдакча то калонсолон чӣ хел мебинед гирия мекунанд, дуо мекунанд, раҳмат мегӯянд. ҳамаи ин чизро дида ман мегӯям ки мо бекор нестам дар ин ҳаёт ва бисёр аз ин хурсандам. ва бо дуюм барои чи ман нигоҳи занро дӯст медорам. Асалам хел шуд ки дар бара модарам нестанд. Нигоҳи зан барои ман ҳам модар, ҳам хуштоманд, ҳам хола, ҳам апа, ҳам хоҳар. Барои ин ки аз инҳо ман маслиҳат мегирам, маслиҳат мепурсам, мехонам. Роҳбалат ки ҳастам доимо дар кӯҳ дар мемонам ва ба духтарчам пухтани хӯрок вақт надорам. Мегӯям ки ҳамун ҷизбиза тамошо кун, ҳамунҷа ёд мегирӣ. барои ҳамин бисёр хурсандам ки дар мобайни ҳаминҳо ҳастам. бисёр дар бораи ҳама чиз ба фикрам гуфтему, ҳамин оши занон монд. акнун оши занон як, оши занон ду, боз мана ба наздики оши занонҳои навбатӣ дин ба чӣ хотир аст? воқеан ҳам ин фикри беҳтарин буд дар гурӯҳи нигоҳи зан. мани шомили ана ҳамин гурӯҳ ҳастам, аъзои ана ҳамин гурӯҳ ҳастам. бисёри корамро аз ҳамин гурӯҳ ман ёд мегирам, аз онҳо унс мегирам. бинобар ҳамин сипоси худро ба аҳли аъзоёни гурӯҳи нигоҳи зан мерасонам. ва шумо низ дуруст қайд кардед ки оши занон як, оши занон ду, оши занон се мешавад ва ҳам шуда мегузарад. албатта мо дар оянда низ албатта тасмим мегирем ҳамроҳи администратори гурӯҳ Мияссархон Маҳмудова ки чунин чорабиниҳои идона албатта боз ҳам бисёртар шаванд бо мақсаде ки тамоми занҳоро сарҷамъ меоранд. занҳо чӣ хел қабул карданд ана ҳамин маҳфилро? ба занҳо писанд омад. оши занон як, ду, аз бас ки мо озмунҳои бисёр ҷолибу диданӣ шавқоварро ман ҳамроҳи ду-се нафар аъзоёни гурӯҳ бо маслиҳати онҳо албатта озмунро омода кардем. тамоми озмунҳо шавқовар гузаштанд. албатта ягон нафар бетӯҳфа намонд. саломат бошед. ташаккур. як суруди хеле ҷолибу дилангез дар иҷрои роҳбари муассисаи давлатии кӯхи фарҳанги ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ Олим Воҳидов иҷро мегардад. марҳамат, ҳамроҳ тамошо мекунем, лаззат мебарем ва соли нави милодии 2023-ро бо таби болида, бо таби идона пешвоз мегирем. марҳамат, Олимҷон Воҳидов, истиқбол гиред. ناز دل برانه دلم را برده ای یار ببازی لبی لعلت گلابی دو چشمانت سیمابی نگاهی آتشین دل بسوزی بیا یارم زیشقت قرارم قلبی زارم مسوزانی نگارم زلفی پیچان نموده ای پریشان دولی خندان مرا بین موده ای نالان شدم مخفی جمالت و قدری نامی حالت منم قربانی آن یک نگاهت بیا باره بخانه بهاری عاشقانه گل افشان بی نمایی تو زمانه بیا یارم زیشقت قرارم قلبی زارم مسوزانی نگارم زلفی پیچان نموده ای پریشان دولی خندان مرا بین موده ای نالان خیرامانا هوانا با ناز دل برانه دلم را برده ای یار ببازی لبی لعلت گلابی دو
چشمانت سیمابی نگاهی آتشین دل بسوزی بیا یارم زیشقت به قرارم قلبی زارم ما سوزانی نگارم زلفی پیچان نمودایی پریشان گولی خندان مرا بینمودایی نالا بیا یارم زیشقت به قرارم قلبی زارم ما سوزانی نگارم زلفی پیچان نمودایی پریشان گولی خندان مرا بینمودایی نالان унвони барномаи имрӯзаро нигоҳи зан сардиҳоро гарм мекунад гуфта унвон гузоштем ба фикри шумо воқеан ҳам имрӯз нигоҳи зан ба тамоми мазмунаш ба пуррагӣ маслан чӣ дар мавриди ҳамин таъсис ёфтани ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан чӣ дар мазмуни асливу маҷозияш воқеан ҳам ҳамин сардиҳои зиндагиро гарм мекунад албатта гарм мекунад ман зани аҳама аудиторин ҳисоб мешавам дар ин гурӯҳ ман соҳиби 5 фарзанд дар хизмати ваҷонам хай модарам ҳам хизмат мекунам дар ҳама лаҳзаҳое ки ҳамин ситуатсияҳое мешавад ки ғамгин мекушам ваҷонамро хонда метиҳам ҳама латифаҳои муяссархона табиб ёям волида ман ҳам хурсанд ман ки худам аъзои корпоратсии Siberian Wellness продуктсии худро пешниҳод мекунам бисёри дугонаҳои маҳсулоти ҳамин ширкатро ин ҳозир боз реклама шуда рекламаам мекунам иҳо маро мехекада вай мекунам дастгирӣ мекунам дар пешрафти кори шумо саҳм мегирам пешрафти кори ман сони ман бисёр хушнудам ки ҳамехе дугонаҳо дорам иҳо дар ҳама лаҳзаҳо фақат бо суханони нағз маро дастгирӣ мекунанд аз фурсат истифода бурда ба тамоми модарон тамоми шаҳрвандони шаҳри хуҷанд осмони софу беғубор дар соли нави мелодӣ омада истода мехоҳам ки ҳама модар бо фарзандаш якҷоя бошад ҳамеша парвардигор ҳамамо чӣ ки мақсадҳои нағз дорем илоҳо ҷомеъ амал пӯшонад раҳмат ба шумо ки моро дар ҳамин нишаст якҷоя намудед раҳматҳои каломат саломат бошед аз фурсати қулай истифода карда кулли бонувони тоҷикистон модарони тоҷикистон хоҳарони тоҷикистон ва кулли бонувони гурӯҳи 13000 нафараи нигоҳи занро ки аз тамоми ҷаҳон ба ин гурӯҳ шомиланд аз амрико аз олмон ва дигар давлатҳои ҷаҳон шомиланд ҳамаи онҳоро бо омади соли нави мелодӣ аз замири дил табрику таҳният мегӯям мехоҳам хонаашон ҳамеша обод аҳли оилаашон ҳамеша тансиҳат тоҷикистони соҳиб истиқлола мо ҳамеша гул шукуфон мардуми шарафмандаш ҳамеша хушбахт бахусус бонувони гурӯҳи мо ҳамеша тинҷу осоиштаю хушбахту сарбаланд бошанд ва инҷо як анъанавӣ байта гуфтаниам ин сӯи дарьё санги калон он сӯи дарьё санги калон бонувони гурӯҳамон ҳамашон оли мақом соли нав мӯрак бошаде инҷост ки имрӯз мағз бо бонувон бахшида шудааст барномаи имрӯзаи шумо як гуфторе ки бароям хеле писанд аст баҳри бонувони гурӯҳ баҳри бонувону модарони ҷаҳон қироат карданиам гӯянд ки худованди карим накат аз гул нӯш аз ангубин хушгуфторӣ аз андалебу нурбориву гармӣ аз офтоб ғуррандагиву борандагӣ аз абру вафодорӣ аз қӯ баландмартабагӣ аз кӯҳҳои баланду шаффофию покдоманӣ аз об ва ҳар он чизеро ки барояш писанд омад қатра қатра зарра зарра ҷамъ оварду занро офарид
تا جهان را پرنور و مردان و انسانیت را خوشبخت گرداند. زنده باشید زنهای اور و به ناموس و پاکدامن و به عفت و عاقله و آبیده و عاطفه گروه نگاه زن. имрӯз мо нигоҳи зан гуфта истодаем мо албатта ин ҳаргиз мазмуни онро надорад ки мо аз дигар хуб сомонаҳои шояд иҷтимоӣ аз масалан телевизион аз радио аз рӯзномаву маҷаллаҳо дур шавем. Албатта ин ҳаргиз мазмуни ина надорад, чунки манбаъҳои иттилооти хеле зиёд ҳастанд, аз ҷумла масалан интернет низ бисёр манбаи бузурги иттилооти ҳам шудааст ва мо дар бораи ҳамин гурӯҳи нигоҳи зан дар фейсбук гап зада истодем. Шахсан барои шумо нигоҳи зан чист? гурӯҳи нигоҳи зан шахсан барои ман ин читавре ки дар ин ҷо қайд кардан бонувони имрӯза, ин муттаҳид кардани ҳамаи модарон, хоҳарон новобаста аз сину соли онҳо. Мана ҳастанд ҳоҷиои мо синни 82 сола, боз ҳастанд духтаракони ки ҳоли шавҳар накардагӣ. боз як бор такрор шавад ҳам боз қайд кардани ҳастам ки ин тарбиявӣ дар ин гурӯҳ ҳама маслиҳат мегирад, куҷова рафта дам гиранд, рӯзҳои истироҳат ба куҷова раванд, ё ин ки ягон кас ягон ҷова истироҳат баравад мегӯянд ки ман ин ҷова равитон, ҳамин ҷое дамгириш нақс будааст, арзон будааст. Гуфта якдигари мо дастгирӣ мекунем. Ҳамин гурӯҳ ба масалан пухту паз ба ҷонда ки набошем мо аллакай аз якдигариҳомо бохабар. Мо медонем ки мана як кас ягон ҷо бемор шудааст, ё ягон оилавӣ проблема шудааст, ё ягон чиз шудааст. Ҳамина мо аз якдигар бохабар мешем. Ҳамун як моҳагинда мо қариб ки 60 нафар 70 нафар ҷамъ шудему, бо ҳамдигар ҳамсӯҳбат шудем, бо ҳамдигар шинос шудем аз наздик. На танҳо фейсбук ба фақат расма мо мемондем ку аз наздик бо ҳаёту наздик шинос шудем, бо дӯстои якдигар нав пайдо кардем, аз якдигари мо рақами телефона гирифта боз наздиктар шудем. ҳамин нигоҳи зан ҳаёти шуморо боз ҳам рангиртар намуд. Аммо ба ман бисёр хурсанд ҳастам ки аз ҳамин оғози гурӯҳ ман шомил ҳамин гурӯҳ ба ҳама вақт ман Мияссархон кити дар тамос, ҳарчанд ино аз мо як қадам дур ҳастанд, лекин мо ботинан ҳамроҳ, мо иноя дуригишона ҳис намекунем, ҳама вақт ино ҳамроҳи мо. Агар гурӯҳ ба нанависем ки мо бо якдигар мессенҷер ба менависем, проблемаи худамоя менависем, ино мо насиҳато мекунанд. Ман ба бисёр хурсандам ки ҳамин гурӯҳ ба шомил, ҳамин қадар дугонаҳо дорам, ҳамин қадар дӯсто дорам, аз ин фахр мекунам. На ҳама кас ҳамин дӯстигӣ када метавонад, вафодор шуда метавонад якдигариш ба ин дӯстии шумо оянда ман фикр мекунам ки дӯстии ҳамаи мову шумо оянда боз ба риштаи ҳамин хешу таборию пайвандӣ ҳам пайваст мешудагист. албатта саломат бошед. ташаккур. дар урфият мегӯянд ки дуои модар дар арши аъло меистад. имрӯз ки мо дар ин гурӯҳи нигоҳи зан ҳамаи модарон, бонувон, хоҳарон сарҷамъ омадем. имрӯз мо дасти дуои модарона, дасти дуои хоҳарона, дасти дуои дилбарона мебардориму дуо мекунем дар арафаи соли нав ки замонаҳо мо тинҷу осоишта бошад, мулко мо азонӣ амонӣ бошад, худованд баракоти оби равона диҳад. ҳамеша сарвари давлатамо, пешвои муаззами миллатамо, бар сари мо сиҳату саломат, соябони сари ҳамешагии мо бонувон бошанд, дастгири ҳамешагии мо бонувон бошанд. Тоҷикистони соҳиб истиқлоли мо ҳамеша гулгул шукуфон бошад, ҳамеша бонувон дар сафи пеш бошанд.
тамошобинони азиз, шумо токшоуи печтоби замонро тамошо карда истодаед. Ин барномаи мо дар қаҳвахонаи 55 сабт гардида истодааст. Яъне мо сабти сайёр дорем ва худи ҳозир ба суҳбати гарми мо як нафар бонуи хушсадо, зебо чеҳра, хеле як бонуи шинохта, маъруф, ҳунарманд, сарояндаи хеле хушовоз бо истеъдод Нодира Бегим Усарзода ба мо пайвастанд ва алҳол меҳмони мо мебошанд, ҳамсӯҳбати ман мебошад. Хуш омадед ба барномаи Печтоби замон, Нодира Бегим. Акнун барои ман донистани он бисёр аҷоиб аст. шумо новобаста аз серкорӣ. Ман медонам ки шумо модари 2 нафар фарзанди дӯстрӯ ҳастед. Шумо хуштоманд доред. Модаратон шукри худо ҳастанд, албатта дар хизмати онҳо ҳастед. Тавассути наворҳо мо бо рӯзгори шумо ошно ҳастем. Шавҳар доред, корубори рӯзгор ва новобаста аз ин шумо вақт меёбед ки дар интернет, дар фейсбук бо гурӯҳи нигоҳи зан бошед? бори дигар ассалому алайкум тамошобинони азиз, меҳмонои гиромӣ. ман бисёр хурсанд ҳастам ки имрӯз ҳамроҳи шумоёни азиз қарор дорам ва ҷавоб барои саволи шумо. Ман айнан барои ҳамин гурӯҳ ҳамеша вақт меёбам. вақте ки аз тӯй маракаҳо, аз ягон чорабинӣ хаста шуда камтар монда шуда мебиём, вақте ки ин гурӯҳро тамошо мекунам, мехонам, ин суханҳои ҳам шӯхию ҳам аз ҳаёт гирифта шуда. Албатта ҳар як инсон барои худаш як дарс мегирад аз ин гуфтаниҳо. вақташ биёяд хонда гирья мекунед, вақташ биёяд хонда механдед. Барои ҳамин айнан барои ҳамин гурӯҳ ҳамеша вақт меёбам. Акнун ман ҳозир аз хуб гапи шумо ҳамин хел фаҳмидам ки баъд аз тӯю маърако, яъне шумо дар хизмати халқ ҳам ҳастед, асосан шабона бо гурӯҳи нигоҳи зан шумо. Акнун Элдорбек чӣ хел нигоҳ мекунанд ба ана ҳамин телефону, фейсбуку, интернету нигоҳи зани шумо? Элдорбек омада унту тамошо мекунанд, мебинанд ки дар гурӯҳи нигоҳи зан қарор дорам. хотирашон ҷамъ мешавад ки инҷо танҳо занҳо ҳастанд. инҷа фақат занҳо, инҷа мумкин не барои мардҳо гуфта мемонам, баъд худашон се ки меран гап намезанам. саломат бошед, ташаккур. Акнун Нодира Бегим, мо шуморо ҳам ту ҷавоб намедиҳем. беҳтарин тӯҳфаи шумо ин суруди шумо аст ва ман як суруди бисёр ҷолиб ҳам доред бо номи Хушдоманҷон. ана ҳамон сурудатона ва бо сурудҳои дигаратона имрӯз барои мо иҷро мекунед. Саломат бошед. Хуб, марҳамат. аз шумо суруд интизор мо. Марҳамат. مکتبی حکمت شما کانی محبت شما مکتب
حکمت شما شایسته صد خدمت عزت و حرمت شما شایسته صد خدمت عزت و حرمت شما خوش آمد جان خوش آمد شیرین زبان خوش آمد خوش آمد جان خوش آمد شیرین زبان خوش آمد خوشدامنی خوش رویم دلیابم و دل جویم خوشدامنی خوش رویم دلیابم و دل جویم یک نامم را بگیرید لبی لبی بگویم یک نامم را بگیرید لبی لبی بگویم لبی لبی بگویم خوشدامنی خوش رویم آرامی جانم مقامت دل و دیده قدمت با گل و سبسن نگاری نورسیده تو بیا آرامی جانم مقامت دل و دیده قدمت با گل و سبسن نگاری نورسیده бинандагони азиз, воқеан ҳам дар зиндагонии нигоҳи зан
сардиҳоро гарм месозад, зеро зан худ олиҳаи ҳусну малоҳат, кони меҳру муҳаббат, сидқу садоқат, раҳму шафқат, идомадиҳандаи насли одамӣ ва дар маҷмӯъ гармкуни сарои мард аст. дар ин барнома мо бо рӯзгори гурӯҳи нигоҳи зан ошно гардидем. бигзор он самимияту муҳаббате ки модарон, хоҳарон, ҳамсарону духтарон дар маҷмӯъ ҳамгурӯҳонамон нисбат ба ҳамдигар доранд қавитар гардад. сафи онҳое ки бо набзи зиндагии якдигар ошно шуданиянд дар гурӯҳ зиёдтар шавад. дар соли нави милодии 2023 ягон орзуи шумо ҳамчун орзу боқӣ намонад. амалишавии орзуҳои ширини шуморо ман орзумандам. бори дигар дар фарҷоми барнома ба қаҳвахонаи 55 барои ҳамдастӣ дар таҳияи барномаи имрӯза сипос. воқеан ҳам инҷо маконест ки дар он муҳити гарми хонаводагӣ нигоҳ дошта шудааст. дар ҳақиқат онҳое ки ба ин қаҳвахонаи 55 ташриф меоранд дар муҳити орому дилкашу зебо фориғ аз ташвишҳои зиндагонӣ фароғат мекунанд. тамошобинони азиз, ин барномаи охирони мо дар соли рафтаистодаи милодии 2022 аст. соли нави милодии 2023ро бо рӯҳияи тозаву нерӯи қавӣ пешвоз мегирем то барномаи нави печтоби замон дар соли 2023 ман бо шумо хайрухуш мекунам. тансиҳатӣ ва хонаободии шумоён орзуи ҳамешагии мо аст. то барномаҳои навбатии печтоби замон дар соли омадaiстодаи 2023 дар паноҳи худо бошед. бо барномаҳои симои мустақили якум бимонед. хайр.